салом бинандаҳои озодӣ, имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳастанд Сара Минкара, мушовири вижаи Вазорати корҳои хориҷии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури ҳуқуқи Маъюбон. Хушомадед ба Душанбе ва хушомадед ба барномаи меҳмони озодӣ. ин сафари шумо кишварҳои Осиёи марказиро фаро гирифт. ҳоло ки аз Қазоқистон ба Тоҷикистон омадед, дар ин ҷо бо кадом ниҳоду суҳбатҳо мулоқот доштед ва кадом мавзӯъҳо матраҳ шуд? тавре шумо гуфтед, мо дар кишварҳои Осиёи марказӣ Қазоқистону Қирғизистон будем ва ҳоло ба Тоҷикистон омадем. Сафари мо ин ҷо 3 рӯз идома мекунад. Дар давоми ин рӯзҳо мо бо ниҳодҳои ҳукуматӣ аз ҷумла Вазорати тандурустӣ, Вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоӣ, инчунин дигар ниҳодҳои шаҳрвандӣ, ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд, вохӯриву мулоқотҳо доштем. дақиқан кадом мавзӯъҳо матраҳ шудааст? Our focus is how do we really achieve full inclusion of persons with disability across all segments. Тоҷикистон конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи шахсони маъюбро имзо кардааст. мо дар ин мавзӯъ суҳбат кардем. ҳамчунин ба кор таъмин кардани афроди маълул ба таҳсил фаро гирифтани ин қишри ҷомеаро матраҳ кардем. ва ҳам дар бораи ин ки дар Тоҷикистон конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи шахсони маъюб тасвиб мешавад, суҳбатҳо доштем. маъюбон дар Тоҷикистон шаҳрвандони комилҳуқуқ дониста мешаванд, аммо аз ҳаракату истифодаи нақлиёт гирифта то кӯмакпулии давлат мушкил доранд. оё шумо дар ин маврид ҳам бо мақомоти тоҷик суҳбат доштед? We've definitely kind of had a wide range of conversations regarding, for example, inclusive employment. How do we make sure бале, that мо ин мавзӯъро ҳам матраҳ кардем. тавре гуфтам, ба таҳсил ва кор фаро гирифтани маъюбон аз мавзӯъҳои калидии суҳбати мо бо мақомоти тоҷик буд. дар ин мулоқотҳо ба ҷониби Тоҷикистон таъкид намудем, ки бо шахсони маъюб ҳам мисли афроди солим муносибат карда шавад ва ҳеҷ гуна фарқият миёни онҳо нагузоранд. чун аз ҳама чизи бад барои афроди имкониятҳои маъюбӣ дошта ин тамғагузорӣ ба онҳо аст. яъне беҳтарин бархурд ба онҳо нигоҳи баробар аст. шумо мегӯед ки масалан бархурди фаровӣ нисбат ба маъюбон бояд бештар бошад ва бояд аз ин гурӯҳ ҳам ҳукумат дар барномарезиҳои ояндааш истифода кунад. ва ҳоло ки ҳамсояи кишварҳои Тоҷикистон, масалан Қирғизистону Қазоқистон дар парлумон аз ин гурӯҳи имкониятҳои маҳдуд намоянда доранд, Тоҷикистон надорад. ба назари шумо доштани чунин як намоянда дар парлумон то куҷо мушкили ин қишри заифтаринро метавонад ки бароварда созад? I think definitely so representation of people with disabilities in parliament is really important. We always say албатта, намоянда доштан дар парлумон ин бисёр чизи муҳим аст. бояд афроди дорои имкониятҳои маҳдуд дар қабули қарорҳо, дар таҳия ва пешбурди сиёсат ширкат дошта бошанд. маъюбон бояд як қисми асосии ҷомеа дониста шаванд. ин ба маънои на танҳо ба таҳсилу кор фаро гирифтани онҳо, балки дар ҳама соҳаҳо онҳо бояд ҷалб карда шаванд. дар Тоҷикистон қонунгузорӣ муайян кардааст, ки то 5% кормандони корхонаҳо дар муассисаҳо ва корхонаҳои давлатӣ бояд аз ҷумлаи афроди маъюб бошанд. аммо мушоҳида мешавад, ки ин муқаррарот аз сӯи на танҳо ширкатҳои хусусӣ, балки ниҳодҳои давлатӣ ҳам маъмулан сарфи назар мешавад. шумо чӣ назар доред? It's a good question. So, my personal view when it comes to quota, it can, it's not always solving the issue at hand. дуруст мегӯед. ман ин мавзӯъро ҳам матраҳ кардам. дар бисёре аз кишварҳо қонун вуҷуд дорад, ки то 5% коргарон дар коргоҳҳо аз ҳисоби афроди маълул бошад. аммо мутаассифона ин ба шакли дигар сурат мегирад. масалан, онҳо ба коргари маъюб маош медиҳанд ва мегӯянд ба кор наояд. ин ба он маънӣ аст, ки корфармо фақат нишон медиҳад, ки бубинед, дар корхонаи мо нафарони маъюб кор мекунанд ва тамом. аммо дар Амрико дигар аст.
онҷо баръакс нафарони маълулро ба кор ҷалб мекунанд. онҳо бо ин роҳ нишон медиҳанд, ки мо бо маъюбон ҳамроҳ кор мекунем ва барояшон эҳтиром мегузорем. ман ба тамоми ҳукуматҳо мегӯям, ки шахсони маъюбро бояд ба кор гиранд. ҳоло агар барои кор 2 нафар ҳуҷҷат месупоранд, ҳатман нафареро интихоб мекунанд, ки солим бошад ва маъюбият надошта бошад. маъюбон ҳам шаҳрвандони комилҳуқуқи кишварҳо дониста шаванд. Subconsciously, there's an understanding, oh, it's easier to hire a person with a disability. That's the narrative that we need to tackle when it comes to employment. ниҳодҳои марбутаи Амрико дар масъалаҳои гуногун, озодии динӣ, ҳуқуқи инсон, озодии баён ба ҳукуматҳои Тоҷикистон тавсия медиҳанд. мақомоти Тоҷикистон ин гузоришҳоро беасос медонанд ва рад мекунанд. амалан Вашингтон барои ҳалли ин масъалаҳо ба ғайр аз баёнияҳо чӣ кор мекунад? чун бархе ба ин назар ҳастанд, ки ҳукумати Амрико дар асл аз амалкарди ҳукумати Тоҷикистон пуштибонӣ мекунад ва дар баробари пиёда кардани сиёсатҳои он кӯмаки молӣ мерасонад. шумо ба чунин даъвоҳо чӣ посух дода метавонед? So I think the US when we support when we're providing financial assistance to Tajikistan. ҳукумати Амрико ба Тоҷикистон дар солҳои гуногун кӯмак мерасонад. агар ин кӯмакҳоро барои дастгирии шахсони имкониятҳои маҳдуд бигирем, ҳадафи мо ин аст, ки таваҷҷӯҳ ба ин қишри ҷомеа бештар шавад. кӯмакҳо низ ба ин хотир расонида мешавад. Support and guidance and partnership on these human rights issues that we believe that are important to us and are also important to Tajikistan. аз таҷрибаи худ бигӯед ва чӣ гуна як нафари дорои имкониятҳои маҳдуд метавонад ки дар тамоми соҳаҳо муваффақ бошад? To be honest, the answer is my mom. I was, I call it privilege. I was privileged enough to have had an amazing. ҷавоб ба ин суол ин модарам аст. падару модари ман бисёр шахсони бузург буданд ва ҳеҷ гоҳ ба касе иҷозат намедоданд, ки дар бораи имкониятҳои маҳдуди мо ҳарфе бигӯянд. тамоми ҷомеа моро мисли худашон қабул мекарданд. модарам ҳеҷ вақт намегуфтанд, ки шумо маъюб ва имкониятҳои маҳдуд доред. баръакс, моро тарғиб мекард ва мегуфт, метавонед хонед ва рушд кунед. ӯ пайваста ба мо кӯмак мекард. хоҳарам низ нобино аст. албатта, барои мо ҳам мушкилиҳои техникӣ дар кӯча буд. вале новобаста аз ин, бо кӯмаки падару модарам мо тавонистем ба ин сатҳ бирасем. яъне ин дастгирии хонавода аст. You're going to start moving forward and tackling those obstacles. So why I'm here? It's because of my mom. ташаккур барои як суҳбат. саломат бошед.